санабар ҳанӯз дар мактаби миёна ошиқи ин рӯзноманигори машҳур буд. дар ҳафтаномаҳо мутолиа карда дар дил орзу мекард ки як боракак ӯро аз пеш бубинад. гӯё худованд орзуи ӯро шунид ки рӯзе дар арафаи рӯзи ғалаба ин рӯзноманигори ҷавону варзида бо як гурӯҳи шоирон ба деҳаи онҳо барои вохӯрӣ омаданд. санабар лаҳзаҳои мусоид пайдо карду ба рӯзноманигор нома навишта рози дилашро ошкор кард. фуршед номаи санабарро хонда беихтиёр дар дил ошиқи шайдои ӯ гардид. баъди хатми мактаб ба хонаи онҳо хостгор фиристод. падару модари санабар бо ҷону дил барои хостгории ӯ розӣ шуда духтарашонро ба ӯ ба шавҳар доданд. баъди тӯи хоксорона онҳо ба шаҳр ба хонаи фуршед омаданд. фуршед бо модари танҳову пираш мезист. модари фуршед зани худбину худдӯстдор буду аз соати аввали арӯсӣ ба келинаш рӯзна медод. рашки модарона дошт нисбати келинаш. вале санабар ки шавҳарашро сахт дӯст медошт, ба ҳама ҷабру ҷафои хуштоманд тоқат карда ҳеҷ гоҳ ба ӯ гап намегардонид. ба гузашти вақт соҳиби 7 фарзанд шуданд. аммо якбора тани санабар сахт дарман шуда саломатиаш рӯз аз рӯз бадтар мешуд. шавҳараш ӯро ба беморхона бурд. баъди ташхиси тиббӣ гуфтанд ки эҳтимолан ба дарди варами талхаву ҷигар гирифтор аст, аммо дарди аниқашро муайян карда натавонистанд. санабар акнун инҷиқу парешонхотир гардида дигар намехост ки дар паҳлӯяш мард бошад. ба дили шавҳараш низ оҳу воҳи ӯ зада буд. фуршед пинҳонӣ аз ҳамсараш бо занҳои зиёде муносибат дошт. лаъни хушу ширинзабониаш занҳоро тез ба худ мафтун мекард. санабар ки ин одати шавҳарашро медонист, рӯзе ба шавҳар гуфт ки биё туро зан диҳем, то он ҳалолу бо никоҳи мусулмонӣ бошад. чӣ? дод зад нобоварона фуршед. охир ман ҳеҷ бовар намекунам ки ту ин гапҳоро худат гуфта истода бошӣ. медонам ки гапи таби дилатро гуфтам, аммо ман ҷиддӣ ба ту ин гапро гуфта истодаам, гуфт ҳамсараш. бовар кун, хаёл мекунам ки маро санҷида истодаӣ. не азизам, мехоҳам ки ту ҳам орому хушбахт бошӣ, чунки ман аз мард безорам. ту агар розӣ бошӣ ҷонам, пас чаро ман розӣ набошам? пас ман худам барояд духтаре аз шавҳараш ҷудошудаи бефарзандеро меёбам. худам ёбам чӣ? не, ҳаргиз не. пас ту шояд ба дили ман наёбӣ. меёбамад. мисли худат бошад, зебову нозанин. ман медонам ки ба ту чӣ хел зан писанд аст. майлаш, чӣ хеле ки ба худат маъқул аст, гуфт шавҳараш. санабар аз паси арӯзкобӣ барои шавҳараш шуд. вақте ки ба хонаи модари хуршеда ба хостгорӣ омад, онҳо ҳайрон шуданд ки санабар барои ки духтарашонро хостгорӣ мекарда бошад. ҳангоме ки санабар бо табассум оромона гуфт ки барои шавҳарам духтаратонро хостгорӣ мекунам, онҳо аз ҳайрат чӣ гуфтанашонро надонистанд. шӯхӣ доред? чӣ, магар ман ба масхарабоз монандам? ман худам беморам ва ба шавҳарам зан медиҳам. мефаҳмед, ман рафтору хислати духтари шуморо аз бисёриҳо пурсида гирифтам. ба ман писанд омад духтари шумо. барои ҳамин хоҳишманд ҳастам ки таклифи маро рад накунеду ӯро ба шавҳари ман ба занӣ диҳед. он гап духтари мо дар куҷо зиндагӣ мекунад? дар хонаи ман. онҳо хостгории ӯро пазируфтанду розӣ шуданд ки духтари бефарзандашонро ки ба наздикӣ аз шавҳараш ҷудо шуда буд ба фуршед ба занӣ диҳанд. тӯи хеле хоксорона гузашт. санабар шарт гузошт ки шавҳараш танҳо ба хонаи онҳо барои овардани арӯз мераваду халос. шаби аввали домодии шавҳараш санабар ки то ин дам тамоман рашк надошт, ногаҳон дилаш беқарор шуда сару калобаашро гум кард. ба хонаи арӯз даромад. арӯз шарм карда аз ҷояш парида хест. фуршед бошад аллакай назди арӯз нишаста дасти ӯро медошт. ин ҳолати ӯро дида қалби санабар боз ҳам бештар беқарор шуд. шаби нахустини арӯсии худаш ба хотираш омад ки фуршеди шоиртабиат онро бо суханҳои ширин оғоз карда буд. рашк гулӯи санабарро боғӣ карда оромаш намегузошт. шин арӯз, аз ҳамин шаб сар карда ин шавҳари ман ва шавҳари ту аст, фаҳмидӣ? агар аз гапи ман бароӣ, сахт хафаат мекунам. фуршед ба санабари парешон нигаристу ҳис кард ки ӯ рашк карда истодааст. барои ҳамин шӯхиомӯз гуфт: ман аз ҳардуятон,
ягон ҷоям кам намешавад ку. Санабар ба берун баромад. борони нармак меборид. қалбаш ба мисли ана ҳамин борон мегирист. фарзанди калонӣ ки хеле боақл буд, ин ҳолати равонии модарро дида омада ӯро ба оғӯш кашиду гуфт ки худатон падарамро зан додеду боз гирья мекунед. ман гирья надорам. Санабар хост ки хоб кунад, аммо хоб аз дидагонаш парида гумон мекард ки чизеро гум карда бошад. аз бистар хесту сӯи хонаи дар он тарафи ҳавлӣ буда рафт. гӯшашро ба дар монд. аз даруни хона садои қаҳқаҳаи ширини Фуршед меомад. Санабар оташ гирифт. Фуршед барои арӯси наваш шерхонӣ мекард. рӯи ширбарин сафеди ӯро васф мекарду мегуфт ки чунин зани мавзунқоматро бори аввал мебинад. ин суханони шавҳар Санабарро ба ғазаб овард, аммо худро ба даст гирифту боз пинҳонӣ гӯшкуниашро идома дод. ту ин қадар зебоӣ ҷонакам, туро модарат барои ман таваллуд кардааст. ту ҳам марди зебо будаӣ, бо ишваву ноз мегуфт ҳамсари дуввум. ин лаҳза дили Санабар гӯё таппи карда ба замин фитод. нолаву фиғонаш ба дарун зад. рашк гулӯгираш карду мехост рафта аз гиребони шавҳари булҳавасаш бигирад, аммо боз истиҳола карду аз дил гузаронид ки худам шавҳарамро зан додам, бояд сабр кунам. боз садои хандаву шӯхии арӯсу шаҳр баланд шуд. Санабар гӯшояшро бо дастонаш маҳкам карда гирьякунон аз дари хонаи арӯсу шаҳр дур шуд, аммо ба ҷогаи хобаш даромаду ҳеҷ хобаш намебурд. рашк мисли мори печон ба гарданаш халқа зада ӯро гашта ба назди хонаи арӯси нав бурд. шавҳараш ҳамоно бо арӯсаш хушгӯӣ мекард. ин қадар мардҳо булҳавасанд. дар вақташ айнан ин суханои ширинро ба ман гуфта будӣ Фуршед. зери лаб ашк дар гулӯй мегуфт Санабар. аз зани якумам дида ту зеботару дилкаштарӣ. оҳ булҳаваси дурӯғгӯй. Санабар ба зӯр худро нигаҳ медошт то рафта шавҳарро барои гапҳои дурӯғаш буғӣ карда накушад. Фуршед барои наварӯсаш сурудхонӣ мекард. Санабар дар пушти дар то соати 3 шаб нишаста гирья кард. сипас аз рафтори худ шарм карда роҳ ба сӯи ҳуҷраи худ гирифт. фарзандонаш масти хоб буданд. имрӯз дар ин маҳалла фақат гапи зангирии Фуршед буд. ҳамсояҳо ангушти ҳайрат мегазиданд ки чӣ тавр Санабари бадрашк тавонист ҳамсарашро худаш хозгорӣ карда зани дуввум бидиҳад. Санабар суханони ширини шавҳарашро нисбати арӯси нав шунида дилаш зардоб шуда буд. охир шаби нахустини арӯсиаш Фуршед баланд баланд суруд мехонду васфи рӯю мӯйҳои хурмоии ӯро мекард. қасам болои қасам мехӯрд ки то дами марг ба Санабар вафо мекунаду ба рӯи дигар зане нигоҳ намекунад. Санабар то ин соат фикр мекард ки шояд то ба ин дараҷа рашк накунад, аммо имшаб барояш гӯё дӯзах кушода шуда буд. худро муаллақ миёни замину осмон тасаввур мекард. хоб аз дидагонаш парида дилаш ҳавоӣ шуда буд. Фуршед, ин қадар маро сӯзондӣ. барои мардҳо фақат зани солим дар кор будаасту халос. ин аст ҳақиқати талхи зиндагӣ. модарам доимо насиҳат мекарданд ки шавҳарро дӯст надор, онҳо лоиқи дӯстдорӣ нестанд. акнун баъди ин қадар солҳои оиладорӣ дарк кардам ки ин суханҳо аз зиндагӣ гирифта шудааст. ягон марди дунё вафо надоштааст. Санабар уф-уфкунон аз бистараш хесту боз қалбаш ба тапиш омада беихтиёр оҳиста оҳиста мисли дӯстҳо роҳ сӯи ҳавлии поёнро гирифт. худаш намедонист ки чӣ тавр ба он ҷо расида омад. ҳанӯзам арӯсу домод қаҳқаҳа зада базму шодӣ доштанд. муре, мардаки носерам, ту кай аз зан сер мекарда бошӣ. зери лаб ҳақорат кард шавҳарашро Санабар. арӯз нозу ишва карда мегуфт ки хоб дорад. Санабар ба соат нигарист. аллакай субҳ медамид. дари онҳоро сахт сахт гуфта дод зад. кани барояд арӯсу домоди қаҳқаҳа, шарм намедоред? овозатон то ҳуҷраи кӯдакон расид. ай баст охир. Фуршед бо қар дарро кушода сӯяш дӯғ зад. рӯз метии моро? рав ба хонаи худат. ману арӯсам то 3 шабу 3 рӯз аз таги чодар намебароем. худат занам додиву бо саҳари рӯз омада айшамро талх мекунӣ. рав аз ин ҷо.
ман гуфтанӣ будам ки арӯси нав мувофиқи таомул бояд ҳавлиро бад субҳона тайёр кунад. Мекунад, аммо баъди 3 рӯз. Санобар ашки чашмонашро пок карда ба ҳавлии боло баргашт. ҳавлиҳоро тоза рӯфта аз пайи ширбиринҷпазӣ шуд. Дилаш аз рашк чун ҳезуми тар месӯхт. Рашк гӯё дилу ҷигари маро хӯрда истодааст. гумонам ки то бегоҳӣ мемирам. ин рашки занона ин қадар ганда будааст. дар як шабонарӯз ин қадар худамро бой додам. шабҳои дигар чӣ кор мекарда бошам? зиндагӣ бароям маънияшро гум кардааст. дигар ҳатто фарзандонам ба назарам наменамоянд. ин чӣ дард аст рашки занона? санобар худ ба худ гап зада барои бедор кардани фарзандонаш ба хонаи хоб даромад. писари хурдӣ ашки чашмони ӯро пайхас карда пурсид: очаҷон, чӣ гап шуд ки гирья кардед? ҳеҷ чиз ба назарат намудагист. очаҷон, акнун зани дуввуми падарам ҳамроҳи мо меистад? ҳа бачаҷон, омо як модар дорем ку? ӯ зани падари шумост. ман бошам барои шумоён ҳамеша модари ягона мемонам. санобар барои арӯсу домод дар як табақ ширбиринҷу асалу нону чой гирифта омад. арӯс дарро кушода табақро аз дасти ӯ бешармона чанг зада гирифту ҳатто раҳмат ҳам нагуфт. оҳ тирончак, бина аллакай хоҷаин шудааст ку? ҳоло исто, ту бо собуни ман ҷома нашустаӣ, гуфт худ ба худ санобар. ва нисфирӯзӣ барои арӯсу домод оши палави сергӯш пухта ба дасти писари хурдӣ ба онҳо фиристод. дигар дидори онҳоро дидан намехост. вале ҳамин ки осмонро пардаи торикӣ фаро гирифт, дили ӯро ҳам як эҳсоси номафҳуми сиёҳ ба торҳои худ печонида гирифт. аз бистари хобаш оҳиста хесту ба сараш рӯймолашро баста нӯгнӯги по ба кӯча баромад. дар дами дари ҳуҷраи арӯсу домод истода гӯшашро ба дар наздик бурд. имшаб ҳам фуршед баланд хандида ба арӯсаш латифаҳои бешармона гуфта ӯро механдонд. онҳо чунон саргарми масти ҳамдигар буданд ки ҳатто сулфа кардани санобарро пай набурданд. ҳар як хандаи арӯси нав ба қалби санобар зарба мезад. пушти дари онҳо даҳонашро сахт пӯшида бо дард мегирист. ин рашки занона ӯро ба ин ҷо оварда аз худ бехуд месохт. имшаб ҳам то субҳ ӯ пушти дари шавҳарашу арӯсаш нишаста онҳоро мисли роҳзан пинҳонӣ назора кард. шаби савум санобар якбора бистарӣ гардид. худро батис карда сараш дард мекард. аз ҷояш хеста наметавонист. ба духтараш гуфт ки рафта падарашонро фарёд кунад. аммо фуршед наомад. ҳатто напурсид ки чӣ ҳол дорӣ. санобар шабона бо сӯзиши баданаш аҳамият надода бо табби баланд ба ҳавлии поён раҳсипор гардид. аммо дар берун поёяш карах шуда беҳолу беёд афтид. вақте ки ба ҳуш омад, болои сараш фарзандонашро дид ки рост меистоданд. очаҷон, ба шумо чӣ шуд? чаро дар ними шаб худатон танҳо ба берун баромадед? магар дар торикӣ аз чизе тарсидед? не, натарсидам, аммо сарам дард кард. шояд барои ҳамин беҳуш шуда бошам. падаратон наомад? очаҷон, худатон падарамро дидаву дониста зан додеду боз афсӯс мехӯред? не, ман тамоман парво надорам, аммо ман гуфта будам ки ба ӯ расонед то омада маро ба духтур барад. падарам гуфтанд ки ӯ шаҳи нав аст, садқаи номи шаҳӣ шавад, гуфт санобар. ва акнун сахт пушаймон шуда буд ки чаро шавҳарашро дар пеши худаш зан дод. акнун аз рашк месӯхту месӯхт. оромии зиндагиаш рафта буд. арӯси нав баъди 3 рӯз ба ҳавлӣ баромада ҷилвакунон ба зӯру ночор дар даст ҷорӯб гирифта ҳавлӣ мерӯфт. фуршед ҳамин ки аз кор меомад, ҳатто бо фарзандонаш сардакак салом дода ба арӯскобӣ медаромад. барои арӯси наваш ҳатман ягон мева ё ширинӣ меовард. санобарро аз ин аломаш меомад ки дар вақташ бори шавҳараш барояш як дона шоколод наовардааст. санобар дар набудани фуршед ба ҳуҷраи ӯ даромада хонаро норӯфтаву бетартиб дид. ғазабаш омада ба арӯс гуфт: о ту чӣ хел арӯси нав ҳастӣ ки хонаат чиркину бетартиб аст? айб аст охир. апа, худам тозаву ороста бошам шудааст. фуршед тозагии хонаро намебинад. зан бояд аввал худашро нигоҳ кунад. санобар гапҳои арӯси навро нишаста фикр карду аз дил гузаронид. тавба, ман муддати ин солҳои оиладорӣ ҳамеша кӯшиш мекардам ки
хонаам тозаву покиза бошаду хӯрокҳои шавҳарам тайёр. аммо ба худам кам аҳамият медодам. ҳатто аз боиси бисёрии кор дар як ҳафта як бор худамро дар оина медидам. ин духтар бошад бало будааст. рости гапро гуфт. агар худамро аҳамият медодам шояд бемор ҳам намешудам. акнун санавбар ба худаш аҳамият медодагӣ шуда кӯшиш мекард ки либоси беҳтаринашро пӯшад. мӯйҳои дарозашро якто бофта ба гирди сараш печонад. атрҳои хушбӯйро истифода бурда худро ҳамчун давраи аввали арӯсиаш мепиндошт. вале фуршед ба ӯ аҳамият намедод. рост сӯи ҳавлии поён мерафт. ҳушу ёдаш ба арӯси наваш банд буд. санавбар аз рашк чӣ кор карданашро намедонист. бистари сардашро оғӯш карда то субҳ мегирист. аз иштибоҳи кардааш пушаймон шуда буд. боре ба назди зани дуввуми шавҳараш омада гуфт ки ту чаро ин қадар шавҳари маро ба худат ҷалб карда истодаӣ? гӯш кун апа, барои ӯро ба худам наздик кардан ман ягон коре накардаам. фуршед на танҳо шавҳари ту, балки шавҳари ман ҳам мебошад. дар вақташ худат маро барои ӯ хостгорӣ кардаӣ. барои ҳамин бар сари ман омада таҳдид накун. шабона дари хона тақ-тақ шуду санавбар хурсандона дарро кушод. фуршед бо қар бесалом аз мӯйҳои дарози ӯ кашида як муште ба сараш фароварду гуфт: ин қадар ба арӯси ман кордор нашав. ӯ бахти асосии ман аст. ман ба хотири кӯдакон ҳамроҳи ту зиндагӣ мекунам. санавбар баъди рафтани ӯ ду ҳабби хобовар нӯшиду худро ба бистар партофт. бовараш намеомад ки фуршед ба хотири зани дуюмаш ба ӯ даст бардошта бошад. рашки зан соат ба соат дар сабзиш буд. ӯро зиндаву хомухом мехӯрд. дигар сабри санавбар ба охир расиду ӯ аз шавҳар хоҳиш кард ки байни ин ду ҳавлӣ девори баланд бигирад. фуршедҷон, агар ту байни ҳавлиҳо девор нагирӣ, ман мемирам аз рашк. тавба, худат маро зан додиву боз рашк мекунӣ? гӯш кун мардак, як ривояте ҳаст ки зан ба хотири баргардонидани шавҳар ба назди фолбине меравад. фолбин мегӯяд ки 4 дона мӯйсари шербачаҳоро ба ман биёр. зан ба ғоре рафта муддати 1 моҳ шербачаҳоро ба худаш роҳ мекунад. ин ҳама ба хотири баргардонидани шавҳар буд. манам акнун хатогии худро эҳсос кардам, аммо хеле дер. рашк кадом рӯз маро мекушад. фуршед байни ду ҳавлӣ девори баланд андохт. вале санавбар ҳамон ноором нагирифта шабҳо назди девор меомаду онҳоро пинҳонӣ гӯш мекард. ин рашк ба одати бади ӯ даромад. шаби фарзанди калонӣ рафта ӯро аз он ҷо оварду зорӣ кард ки дигар ба падараш рашк накунад. аммо дили санавбар аз рашк месӯхту метапид. фуршед оқибат аз бадрашкии зани якумаш ба дод омада зани дуввумашро гирифта ба як гӯшаи дигари шаҳр бурд. санавбари гирифтори дарди рашк шабҳо бедорхобӣ кашида оқибат ба касалии равонӣ мубтало гардид. акнун ӯ табобат мегирад ва ба тамоми занҳои шиносаш насиҳаткунон мегӯяд ки ҳеҷ гоҳ шавҳаратонро зан надиҳед, чунки рашки зан аз интиқом бадтар